дуруд. ин ҷо идораи рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон аст ва ман ҳоло шуморо бо муҳтавои нашри нави рӯзнома ошно мекунам. умеди рӯзи фардо бо пешво ҷавонон, ҳамахтари ду хуршед андар само ҷавонон. маҳз бо чунин мисраҳо оро додани саҳифаи аввали шумораи навбатии ҷавонон бесабаб нест. чунин шумора нашри махсуси дона буда ба 23 май рӯзи ҷавонон бахшида шудааст. он санаи 18 майи соли равон дар ҳаҷми 23 саҳифа рамзӣ аз чоп баромад. дастпарвари мактаби давлатдории пешвои миллат. зери ин унвон матлаби шодихони назарро доир ба рушду пешрафти бесобиқаи пойтахти кишварамон шаҳри душанбе мутолиа хоҳед кард. муаллиф доир ба саҳми назаррасу арзандаи рустами эмомалӣ, шаҳрдори ҷавону бо таҷриба, дастпарвари мактаби сиёсии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ободу зебо гардонидани пойтахти азизамон муфассалу густурда маълумот додааст. сарчашмаи ин ҳама рушду пешрафт аз куҷост? кадом барномаҳо рӯи кор гирифта шудаасту кадом нақшаву ниятҳо дар пеш аст, аз матлаби мазкур хоҳед дарёфт. ҷавонон дар оғӯши раштонзамин. ин матлаб аз сафари хотирмони ҷавонони пойтахт аз якчанд шаҳру навоҳии тобеи кишвар дар доираи барномаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат ва ба ин васила пойдор гардонидани дӯстии байни ҷавонони минтақаҳои гуногун қисса мекунад. 23 чеҳраи варзишии сол. дар ин матлаб доир ба 23 нафар варзишгари тоҷик ки давоми соли 2023 дар кишвар ва сатҳи байналмилалӣ дастовардҳои назаррасро соҳиб гаштанд маълумот дода шудааст. 23 ҷавони муваффақи сол: исмоили маҳмадзоир, парвинаи олимбойзода, рустам алиев, саъди тоирзода, аниса буриева, шамсулло тағоев. ин шумора 23 нафар аст. кистанд онҳо ва кадом дастовардҳо доранд ин ҷавонон, аз матлаби мазкур огоҳ хоҳед шуд. 23 шинохти пешвои миллат аз ҷавонон низ матлаби рамзист ки дар он беҳтарин андешаҳои пешвои миллат доир ба ҷавонон, ин нерӯи пешбарандаи ҷомеа гирд оварда шудаанд. абдулло раҳмонзода, раиси кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши мамлакат, зимни мусоҳибаи худ бо корманди ҷавонон ки дар арафаи рӯзи ҷавонон анҷом дода шудааст, ҷавонони моро ҳамқадами замон ва муҳофизи манфиату арзишҳои миллӣ номидааст. ӯ боз аз кадом паҳлӯҳои фаъолияти ин ниҳод мегӯяд? кадом иқдомоти рӯи даст дораду кадом нақшаву ниятҳоро таҳризӣ намудааст? ба ин ва чанд суоли марбут ба фаъолияти кумита аз матлаби мазкур посух пайдо мекунед. зери рубрикаи аз мактаби ҷавонон 23 нафар дастпарвари муваффақи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш интихоб шудааст ки айни ҳол дар зинаҳои роҳбарии соҳаҳои гуногуни мамлакат фаъолияти пурсамар доранд. оё шумо низ онҳоро мешиносед? агар не, пас матлаби мазкурро ҳатман пайгирӣ ва мутолиа кунед. саҳифаҳои минбаъдаи рӯзномаро андешаҳои раисони вилоятҳои Суғду Бадахшон Раҷаббой Аҳмадзода ва Мирзонабод Алишеров ором медиҳад ки доир ба нерӯи пешбаранда эътироф шудани ҷавонон аз ҷониби пешвои миллат ва пайравони асили пешвои миллат будани онҳо қисса мекунад. собиқадорони кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кишвар Маликшо Неъматзода, Ризо Назарзода, Фирӯза Шарифӣ, Зебинисо Рустамова ва Асрор Латифзода дар арафаи рӯзи ҷавонон чанд андешаҳои хешро доир ба моҳияти мактаби давлатдории пешвои миллат, дастовардҳои ҷавонон дар замони соҳибистиқлолӣ, таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат ба ҷавонон иброз доштанд ки мутолиаи онҳо аз манфиат холӣ нест. 23 бахши беҳтарини солро бошад кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши кишвар дар соли сипаришуда муайян намудааст ки кадрҳои ҷавон пешбарандаи ин бахшҳоянд. инҳо кадом бахшҳоянд? аз мутолиаи ин мавод хоҳед донист. 23 ҷавони муваффақи ҷаҳон. муаллиф дар ин матлаб оид ба 23 ҷавоне иттилоъ медиҳад ки маҳз дар сину соли ҷавонӣ ба муваффақиятҳои беназире дар самтҳои мухталиф мушарраф шудаву дар ҷаҳон машҳур гардиданд. донистан мехоҳед ки онҳо киҳоянд? пас маводи мазкурро бо диққат мутолиа кунед ва ҳатман муътақид хоҳед шуд ки дар ҷавонӣ муваффақ шудан хеле хубтару осонтар аст. қобилҷон хушвақтзода, донишгоҳи миллии тоҷикистон, муттаҳидкунандаи ҷавонони сайёра.
ба чӣ далел ректори ҷавони донишгоҳи миллии тоҷикистон чунин мегӯяд? ӯ доир ба пешрафти соҳа ва имрӯзу ояндаи тоҷикистон боз чиҳо мегӯяд матлаби мазкур ба ин ва дигар саволҳои шумо посух хоҳад гуфт. агар мехоҳед ин ва чанде аз маводҳои ҷолибу хондании дигарро мутолиа намоед, пас сар бизанед ба шумораи идонаи рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон. сайёраи қиёмиддин будам ва шуморо бо муҳтавои шумораи идонаи рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ошно сохтам.